ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубе, саломатитон хубе ҳамаатон. илтимос метонем бародарои ҷон ярдонари лайка мечақем ва ҳатман подписатся метонем дар канали мо. илтимос ва бародарои азиз фикрҳои худтон дар комментария бинависед ва хоҳиш метонем ки ахорат накунед. чизе ки ҳаст ҳамроҳ нишон метавон, бо диққат видеоро гӯш кунед ва хушрӯ бифаҳмед. бародарои ҷон, курс имрӯз 25 май соат 9:17 ба вақти Москва саҳар ва 11:17 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, курс дар Травел Плюс имрӯз 1000 рубл 219 сомон, доллар бошад 17.51, евро бошад 16.33. бародарои ҷони ма ки бошед, курси Тоҷикистон, банкҳои Тоҷикистон бошад бародарои ҷон 1000 рубли тоҷикӣ дар банкҳои Тоҷикистон имрӯз боло шудааст. бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 173 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 172 сомон, Алифбонк 1000 рубл 172 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 172 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 172 сомон, Ҳумо 1000 рубл 172 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 172 сомон, бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 172 сомон, Газпромбанк 1000 рубл 173 сомон, Промизбонки Тоҷикистон 1000 рубл 149 сомон ва Душанбе Сити 1000 рубл 172 сомон. илтимос метонем бародарои ҷон, подписатсяро фаромӯш наметонем. ҳар рӯза видеои нав ба нави моро ай ҳамин каналмон метонед тамошо кунед.